Ҳамсоя, олаба бо тинҷиги? О, ҳамсоя, тинҷӣ? Ана як ҳафта мешавад, ки ҳамин ҷанҷоли оилавӣ ба ҳамин кампир ҷанҷол дорам. Ҳамин мебинем, сохтмонон нимкора, корҳои саҳроӣ нимкора, ҳаме ҳамин чизи монда. Мегӯяд, ки очам зодрӯз дорад, хера бири очам гӯшвор биёр. Ана маҷбур ҳозир рафта, ана 3500 сомон анда гӯшвори тиллоӣ бири хуштумонам овардам. 3500 сомон, мана, барои зодрӯзи хуштумонам. А ин хел ки бошад, а ин камонро барои чӣ гирифта гаштаед? А ин камон, ин камон бо ҳамун гӯшаи хуштумонам тешик набудиянд, ҳаминорам тешик кардан дар кор.